расман муҳориба дар вазни 61 килограмм байни варзигари тоҷик Сарварҷон Ҳомидов бо рекорди 13-0 ва варзигари амрикоӣ Ҷаред Скоггинс бо рекорди 10-2 рӯзи 12 август дар турнири Bellator 284. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва пеш аз оғози навор ба ҳамаи шумо, ба ҳамаи мусулмонони рӯи дунё фарорасии иди бузурги Қурбонро табрик мегӯем ва бароятон имони мустаҳкам, зиндагии пурбаракат ва саломатӣ хоҳонем. Иди Қурбон муборак дӯстони азиз. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди чемпиони пешинаи UFC Рафаэл Досанос фикрҳояшро баён кард. вақте ки ин муҳорибаро ташкил карданӣ шуданд ва ӯ розигии худро дод, ман ҳайрон шудам. ман хеле шодам, чунки ман фикр кардам ки баъди муҳориба бо Майкано Досанос мегӯяд ки не, ман бо ӯ ҷангидан намехоҳам. аммо ӯ розигии худро дод ва ин чиз маро хеле шод кард. ӯ марди ҳақиқӣ аст. ман визовҳоро дӯст медорам ва ин муҳориба имтиҳони ҷиддӣ мешавад. ӯ чемпиони пешинаи UFC аст ва ман малакаҳои худро дар муҳориба зидди ҷанговари санҷиданӣ мехоҳам ки соҳиби камарбанд шуда буд. ман хеле шодам, чунки ин муҳориба барои ман санҷиши хеле калон хоҳад шуд, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досанос аллакай пагоҳ, яъне шаби 9 ба 10 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҷангвари бразилии UFC Алекс Перейра боварӣ дорад ки дар муҳориба бо ӯ чемпион Исраил Адесаня баромади хуб нишон медиҳад. ман муҳорибаи Адесаняро дар якум қатор нишаста тамошо кардам. ин муҳориба ба ман маъқул нашуд. ӯ мухлисонро ҳайрон карда натавонист ва онҳо додувойкуниро сар карданд. дар чорум раунд ба назар чунин мерасид гӯё ки муҳориба тамом шуд, чунки тамошобинон майдонро тарк карданд. ман шодам ки Адесаня ғолиб шуд ва ҳамчунин барои ғалабаи худ шодам, чунки ин чиз ба мо имконият медиҳад ки боз бо якдигар вохӯрем. аммо ман фикр мекунам ки Адесаня аз ин муҳорибаи худ дида бояд баромади хубтар нишон диҳад. агар ки ӯ ин корро накунад, пас барои ӯ ҳамаи кор хеле бад ба анҷом мерасад, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки Алекс Перейра рақиби худ Шон Стрикландро дар якум раунд ба нокаут рой кард. Адесаня бошад дар муҳорибаи на он қадар дурахшон зидди Ҷаред Канонир бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра розигии худро барои муҳориба зидди Ислам Махачев дод, аммо бо як шарт. ман барои зидди Ислам дар Абу-Даби ҷангидан розиам. танҳо бигзор ки UFC ба ман чанд қадар пуле ки ман мехоҳам диҳанд. барои ман фарқ надорад ки зидди Ислам Махачев дар куҷо меҷангам. ман метавонам ки бо ӯ дар Абу-Даби ҷангам ё ин ки ҳатто дар кӯча. барои ман фарқ надорад. асос ба ман пули хуб пешниҳод кунанд, тамом, гуфтааст Оливейра. дӯстон, фикр мекунам ки Чарлз Оливейра ҳозир дар чунин мавқеи карьераи худ қарор дорад ки танҳо муҳорибаҳои пулӣ мехоҳад, на ин ки рақиби сахт, чунки ӯ қариб ҳамаи ҷангварони топро шикаст дода буд. бале, ӯ бо Ислам Махачев ва Бенил Дарюш ҷангидагӣ нест, чунки онҳо дар ҳамон вақт дар болои рейтинг набуданд. акнун онҳо дар болои рейтинг қарор доранд ва Оливейра агар ки камарбанди худро баргардондан хоҳад, пас ӯ маҷбур аст ки бо Ислам ва Дарюш муҳориба гузаронад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.